Assalomu alaykum hamma. Men mana Amipando mebel sex mebel zakazga girdim. Guftagi vaqtda shomba kadodam. Guftagi числошба миёнаба ҳеҷ хен пага нашудааст. Сони мама бо якта чиз маъқул шуд. Ино манба нормалне то'g'ri маслиҳат медоден. Масалан, мушидаги чиз, намушидаги чиз, ман хеҷ чиз дар кор, ман хеҷ чиз дар кор некута. Ман ин чизба масалан ман оина кунондам. Ман ин барои вазбин шудагист, ман хен чизоя мӯл кадану қимматтараша кардодам. Ман хен мекунем, сифаташ гум намушуд кутам. Ҳамин чизошо маъқул шуд, гапи кутагишонба мистоден. Акнун баъдин фақат ино ки кор мекунем. Шумо коромо маъқул шуда? Гап нест, рахмат.